бошед. додарам Лангариҷон, раҳмати калон ба шумо. бо дастгирии шумо мо сафар дорем. дар ҳаққи мо дуо кунед. ҳазор раҳмат ба бародарони ғариб. мо бо шумоем. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азиз, аллоҳи меҳрубон дар умру ҷонтон баракат кунад. худованд дарди сари падару модаратонро набинед. парвардигор бефарзандоротона соҳиби фарзанд кунад. парвардигор кадоме ки падару модарат гузаштагиай худованд тариқи раҳмат шоистаи ҷаннатшон кунад. аллоҳ баракатон мута. шербачаҳо ба худо ман ин хеле аддушӣ гаптон надорам. мефаҳмед, хеле просто аддушӣ. алҳамдулиллоҳ, аллоҳ баракатон мута. геп бовар мекунен, яъне ки ҳар як одама бовар намекунанд, ҳар як одама и давериам намекунанд ки яъне ки дар иқа масъалаҳо, дар иқа корҳо дар бараш чих местанд. худованд дар умртон ҷонтон баракат да ки яъне ки мара бовар мекунен, дастгирӣ мекунен, ниёзмандора одамое ки муроҷиат мекунанд, дастгиришон мекунен. худованд дар умру ҷонтон баракат бутад. ин бародаре ки мо яъне ки зубораш кушода будем, аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфираташ кунад, 19 сола бачаки 19 сола гузашта шуд. бародарои азиз, ҳар як ҷое ки бошен, аллоҳи қасам фаромӯш накунед, ҳар як ҷое ки бошен, ҳар як ҷое ки қадам мезанен, фаромӯш накунед ки бенамоза, яъне ки бе ягон кори бад нагарден. нигаҳ кунед ки бародарои азиз, марга нигаҳ ки марг чӣ хел меояд мегирад. ту намегӯяд ки ту ёшӣ ё ки пири. ин бародар гузашта шуда буд, ай 25 этаж ғалтида буд. шумо медонед да бародарои азиз, яъне ки мо алҳамдулиллоҳ ки равоншон мекунем, баргашта ба шумо мегӯем ки яъне миннатдории бародароро мерасонем ки бародаро ҳазор раҳмат ки мақсад яъне ки ёрдам карден, дастгирӣ карден. аллоҳи меҳрубон баракатон та шербачаҳо. ба худо ман хеле аддушӣ гаптон надорам да. бовар мекунен, ёрдам мекунен, дастгирӣ мекунен, ман гаптон надорам. ай алҳамдулиллоҳ ки аз дасти мо чизе меомагира мо кӯшиш мекунем ки бикунем. бародарои азиз, чӣ гуфтаниям? гуфтаниям ки бародарои азиз, хайна мебинем ки ҳаёти худаш чӣ хел рафта истад. дидестен ки чӣ хел бародаро гузашта шудестанд. барои ҳам бародарои азиз, хубаш ай ҳамада бародарӣ кардан дар кор, дӯстӣ кардан дар кор, яъне ки бар якдигар да чихт истодан дар кор. и хубтарай, беҳтаринаш ба фикри ман ки ҳамияй. барои ҳам қадар бародаро ҳар як рӯзе ки ҳар як нами хов мекунӣ, фикр кунӣ ки ҳамин саҳар хесай мурдагӣ. мо ҳар як таймо фикр кунем ки ҳамин саҳар мо бихезем зиндаем ё ки мурда. иншоалло ки ҳамаш ба фикрам ки хуб мешава, ҳамаш нағз мешава, яъне ки раи роста мерем. барои ҳам бародарои азиз, дигар вақто намедонам чӣ то мегӯям. худо баракатон бута. худо дар умру ҷонтон баракат бута. ассалому алайкум бародарони аҳли ислом. ина мо дар аэропорт маидуна будесем ба тоҷикистон. раҳмат ба акай ланғарӣ моро ёрдам кард, бародарон ёрдам кард. ина мо рафтесем. одамон мегӯянд ки ланғарӣ ҳаққир аст. ин гап дурӯғ аст. ланғарӣ айно ягон фин нагирифта ёрдам кард. хатарш монда ин ёрдам кардагӣ пуло омад. ҳазор раҳмат ба шумо бародарони азиз, ёрдам кардем. ина ёрдами шумо мо ина маидуна бурдесем. ҳазор раҳмат ба ланғарӣ, бародарони аҳли ислом. саломат бошед. ҳазор раҳмат.